баррасии додгоҳи парвандаи ҷиноӣ алайҳи Абдулло Ғурбатӣ, рӯзноманигори маъруфи тоҷик, фарду 21 сентябр шурӯъ мешавад. аз номи Эмомалӣ Раҳмон ба пайвандони қурбониёни низои марзӣ Раҷаббой Аҳмадзода изҳори ҳамдардӣ кард. президенти Қирғизистон Содир Ҷабборов бо як сафари корӣ озими шаҳри Нью-Йорки Амрико шудааст. пирӯзии мунтахаби футзали Тоҷикистон дар аввалин бозии санҷишӣ дар Дубай. фарду 21 сентябр додгоҳ баррасии парвандаи ҷиноӣ алайҳи Абдулло Ғурбатӣ, рӯзноманигори маъруфи тоҷикро шурӯъ мекунад. дар ин бора ба расонаҳо вакили дифоъи ӯ Абдураҳмон Шарипов хабар дод. ба гуфти вакили дифоъ, додгоҳ мушаххасан дар куҷо баргузор шудани ҷаласаро нагуфтааст. Шарипов тахмин мезанад, ки мурофиат дар боздоштгоҳи муваққати СИЗО баргузор шавад. додгоҳи ноҳияи Шоҳмансур гуфтанд, ки субҳи 21 сентябр дар бораи макони баргузории ҷаласа огоҳӣ иловагӣ хоҳанд дод. гуфта мешавад, додгоҳ расман дар реҷаи боз баргузор мешавад, аммо ба гуфти Шарипов, бо эҳтимоли зиёд ба ҷуз зани Ғурбатӣ ва наздикони ӯ, дигарон аз ҷумла хабарнигорон наметавонанд дар ҷаласа ширкат кунанд. ёдовар мешавем, ки Абдулло Ғурбатӣ барои ҳамкорӣ бо Ҳизби Наҳсати Исломии Тоҷикистон муттаҳам мешавад, аммо узвият ба ҳамкориро худи Ғурбатӣ ва ҳам намояндагони Ҳизби Наҳсати Исломии Тоҷикистон борҳо рад карданд. рӯзноманигор 15 июли соли 2022 аз ҷониби намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ боздошт шудааст. 16 августи соли 2022 баъди анҷоми тафтишот, парвандаи ҷиноӣ барои баррасӣ аз додситонӣ ба суди ноҳияи Шоҳмансур фиристода шуд. Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, барои фотиҳахонӣ ба хонаи қурбониёни ҳамлаи нерӯҳои Қирғизистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рафтааст. ба иттилои дафтари матбуоти раис ҷумҳури Тоҷикистон, Аҳмадзода ба наздикону пайвандони фавтидагон аз номи раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон низ изҳори тасаллият карда, ба онҳо сабри ҷамил хостааст. ин ҳам дар ҳолест, ки бо вуҷуди ин ки аз беморӣ, корношоям ё гунг шудани президент хабаре нест, вале ҳамоно ба ҷои ӯ зердастонаш рисолаташро иҷро мекунанд. ҳатто изҳори тасаллияти 5 дақиқаина тавассути телевизион ҳам аз ҷониби президент ба мардум раво дида нашуд. даргирии ахири марзӣ миёни Тоҷикистону Қирғизистон 16 сентябр авҷ гирифта, аз ҳарду ҷониб даҳҳо куштаю маҷрӯҳ бар ҷой гузошт. душанбею Бишкек ҳамдигарро дар оғозу шиддати даргирӣ муттаҳам мекунанд. ҷониби Қирғизистон кушташудаҳо дар ин даргириро 59 нафар гуфтааст. расонаҳо аллакай номи 60 нафар кушташудагон аз ҷониби Тоҷикистонро нашр карданд, аммо дар гузоришҳои расмии мақомоти Тоҷикистон теъдоди кушташудагон камтар нишон дода шудааст. президенти Қирғизистон Содир Ҷабборов бо як сафари корӣ озими шаҳри Нью-Йорки Амрико шудааст. طبق اطلاع خدمات مطبوعات پرزیدنت قرقیزستان در مباحثه‌های عمومی مجمع عمومی سازمان ملل متحد صادر جباروف سخنرانی و با دبیر کل سازمان آنتونیو گوترش ملاقات کرده همچنین یک قطار واخوری‌ها را در سطح عالی انجام خواهد داد. وزارت امور خارجه قرقیزستان 17 سپتامبر خبر داده بود که رهبر این نهاد ژانبک کولوبایف با دبیر کل سازمان ملل متحد تلفنی گفتگو و درباره حادثه‌های اخیر مرزی این کشور با تاجیکستان صحبت کرده است. منبع افزوده بود که دبیر کل سازمان ملل متحد در این صحبت آمادگی خود را برای واخوری با پرزیدنت قرقیزستان بیان داشته گفته است و از را با وزیر امور خارجه تاجیکستان نیز بررسی خواهد کرد. دسته منتخب ملی فوتبال تاجیکستان با راهبری سرمربی پیرو واحدوف در دایره آمادگی به مرحله نهایی جام آسیا 2022 در شهر دبی در اولین بازی سنجشی باشگاه ملیحه را که در مسابقه قهرمانی امارات متحده عرب شرکت می‌ورزد با حساب 4-1 مغلوب کرد. در هیئت منتخب تاجیکستان ادریس یاروف 2 گل، فیضعلی سردار و دلشاد سلاموف 1 گل زدند. به اطلاع فدراسیون فوتبال تاجیکستان بازی نوبتی سنجشی منتخب کشور در دایره جمع آمدی تعلیمی و تمرینی در دبی روز پنجشنبه 22 سپتامبر برپا می‌گردد. رقیب منتخب تاجیکستان دیرتر معلوم خواهد شد. منتخب تاجیکستان در مرحله نهایی قهرمانی آسیا که از 27 سپتامبر تا 8 اکتبر امسال در کویت دایر می‌گردد در گروه ب با دسته بحرین،
27 сентябр, ӯзбекистон 29 сентябр ва туркманистон 1 октябр рақобат хоҳад кард.